Бардоро ҳамада салом алейкум. США 2001 11 сентябр. Бардоро касе ки якм дуюм қисми ҳамин мавзӯъро тамошо кардаги нестед, беҳтараш аввал якм дуюмиша тамошо кунем барои хуб мавзӯъро фаҳмидан. Бидроин каналда ду қисми дигари ҳамин видео ҳаста ё ин ки ба подсказка ки дар гугли видео меброям. Як чанд намуд теорияи заговор аст дар ҳамин бора. бози ҳамроҳи шумо як тарафша нигоҳ мекунем. бале дар ин видео ма тасдиқ ҳам намекунам ки именно чӣ хел чизега, фақат шумо мегӯм фактора хитон прост ақли солим қатъи хулосатона барорем бигем. ва касоне ки мехоҳанд ба амрико сафар кунанд, барои кор боша, барои зиндагӣ бош, ин шалакай дар интихоби шумо, не ки барои ин кора кардан, албатта ки виза дар кора. номере ки дар рӯи экран мебинем ба шумо барои тахт кардани документотон, барои гирифтани виза кӯмак мекунанд. албатта ки бе ягон фреб, барои ки ма чизи дурӯға тавсия наметавонам. ва барои одамое ки на танҳо ба амрико коркунӣ, а мехоҳанд ки шаҳрвандии амрикоро ба даст биёранд, ҳама роҳи осонаш ҳози сезони ҳамин рафтистаед. шумо метавонед дар лотареяи грин карта иштирок кунед ва бурд кунед. ба ҳама ҳамин корро ҳамин номеро ба шумо ёрдам мерасонам. ва ба дӯстдоро ва мухлисои ҷанговару бозингаро гуфтанем ки бардоро шумо дар ҷанговарои дӯстдоштаи хитон дар бурди во метавонед ки сум кор кунед. барои кора кардан ссилка ки дар комментария закрепит кардаги мегзаред, регистратсия мекунед ва фаромӯш накунед барои бонус ба даст овардан промокодам аст. ҳамаш дар комментария закрепит кардаги. ва дар инҷа бо як саволи дига ба миён меояд одамое ки мефаҳмидагӣ бошанд. чӣ ба вақте ки террористо типа самолётро захватит кардан, ин қадар странаи абарқудрат, ин қадар странаи защищёнӣ умуман ягон кор накард барои сари раҳи террористоро гирифтан. яъне ки вақте ки террористо забт кардан самолётро гирифтан, аллакай ё дарак доштан ку чӣ ба ҳеҷ кор накардак. на худ ҳамин қадар странаи ки хича воима мекунад, ҳамин қадар задани ӯ осон боша. не бародаро. мисол хай бигем ки успед накардан, чӣ ба хай баъде ки шумо чӣ хеле ки медонен, баъд якм зданира задан айбайн 17 минут мегзара, баъд дуюмиша мезананд, баъд 30 минут мегзара, баъд здани пентагона мезананд, баъд 35 минут мегзара, баъд чорум самолёт дар поля. чӣ баъди якм самолёта задан намешид ки истребители хати дуюм самолёта бизанӣ, намешид ки хати сеюм самолётша бизанӣ. ва дар ин саволам баъдан ҷавоб ёфтанд. ҳама оборонаи США, ҳама военё именно ҳамун рӯз ягон кас номонда ба ҳар точка ба учени рафтанд. Пиздец. Совпадение? Не думаю. Ягон вақт дар таърих Нью-Йорка тамоми оборонаш тарк кардаги нест. Агар учениям бираванд, оборонаи ҳамун давлат бо як қисми дигаш мемона барои ҳифз кардан. Ҳама ҳеҷ вақт намерава. Шумо ёд доред имрӯз кадом числа? Имрӯз 11 сентябр. Имрӯз дар Манхэттен чанд та башни чапа шид? Дута. Чанд та здание буд? Дута. Шумо чӣ медонед дар бораи сеюм башни? Ҳичи сеюм башни буд? Бале бардор, сеюм здание буд. Сеюм башни дар комплекси торговый центр ворид мешид. Дар таҳти рақами 7. И чӣ хел чапа шид? ана миҷа бардор самаи интересшай. Ура ягон самолёт назадай. Ура ягон террорист ба ӯ ҳуҷум накардай. Не ки чӣ гап шид? ӯ ҳам чапа шид. Вот это поворот. Амром рафт бе ман бирам гуфтам чӣ ба ӯ чапа шид? 47 ошиёна здание ки основаш конструксияи оҳании қатӣ буд, просто чапа шид. 47 ошиёна здание бародаро дар 7 секунд дар замин мезанад. ва дар инҷа ҳоз як чизи хеле аҷоиб мебинем бародаро. пеша ин чизи интереснеро дидам бародаро. версияи официалнаш чӣ хеле ки медонем, официална бояд давлат я гап бига ку дар ин бора. дар бораи ин чӣ мегӯяд? ман гапа чӣ хел шумо дапурми и реально долбоебизм метова, авсона метова, не ки официальная версия ҳам хеле. Ман мебудам агар правительствои ҳамуча и хели долбоебс ки отмазка намекофтум. Хай мегем сразу официальная версияшда чӣ меган? Ҳамун пораҳои сӯхтагии зданиёи калон, башниёи близнецӣ дари задиян ва и часпидаям пожар шид. бардор дар инҷа албатта ки ҷои ягон хандаш нест, барое ки чӣ қадар одамо дар онҷа мурдагиянд. не ки шумо як бор думат кунед бардоро, официальная версияшда обломкҳои сӯхтагие ки ай башни близнецӣ дар вақти чапа шидан омада дари задагия мега, дар алоб часпида и ҳам сӯхтак чапа шид. дар 7 секунд чапа шид. погиза ба сабаби обломкҳои сӯхтагие ки ай здани близнецӣ даи часпидан. من فکر میکنم که همون وقت ویس همون خلق یگون سپیциальный چیزی دادن که همش پد کیف بده ای ورسیو را نمیفهمید. من نمیدونم بردار
ягон чӣ гуфтанӣ бошен дар комментария бигӯед. Нигоҳ кунем бародаро, ай тарафи чап корпуси 7 торговый центр чапа шудааст ва ай тарафи рост боша здание ки специална одамо здани непаплану меша специална мекафонанша. Ягон чӣ монандӣ надидестин. Ва як чизи гуфтам интересно шумо мебинем бародаро, ана навбаташ омад. Ҳастай сабтҳое ки пеш ай чапа шудани ҳамин корпуси 7 ба навор гирифтагиан. Яъне ки чӣ хеле ки медонистан. Вот тогда. Чӣ хеле ки медонистан не бародаро, ҳатто гап задагиан. Тамошо мекунем. Тираш навиди? Зданира нигоҳ кун. У ҳози меғалта. У ҳози мекафа. Дур бестен, бера бестен. Қафо. Здани ҳози мекафа. бале, ҳозир ма фаҳмидам ки шумо да чӣ савол омад. Вақте ки хел видеора дидан одамо, чӣ хел видео дар дасти дига одамо ғалтид ва чӣ хеле ғалта боша, на ғалта боша, вақте ки дар ин бора одамо гап мезананд ку, мепурсанд ого и чӣ видеоа, и чӣ гапа? Медонед чӣ меган? Ира террористо қалбакӣ кардагиан видеора. Террористо ҳамин сабта ки одамо гуфтесиян ҳози здани чапа мешава, камера кардесиян пешай чапа шиданаш типа қалбакӣ кардагиан. Чира қалбакӣ кардагиан? Донистан чуна ки ҳози здани чапа мешава, нокафида чапа ношида камера кардесиян ҳамира қалбакӣ кардиян. Донистани хушона қалбакӣ кардиян. Типа медонистан не ки намедонистана. Да что ты, черт побери, такое несешь? Я бор думат кунем бародаро. Реально дида мешава ки одамое ки истодагиян здани чапа ношида камера кардесиян. Пешай чапа шиданию, пешай таркишию, чира қалбакӣ кардияниu. Газан кани? Вай неми хеле осонак бародаро. Ай бораи и доказательства ҳама фаромӯш мекунам. Бо гунаҳгорай дар ҳама ҷо, яъне ки чӣ коре ки мешава? Террористо кардан. Террористо кияй? Дар ҳама ҷо мусулмонора хуш мекунанд ку. Вале террорист нация надора, террорист дин надора. Террорист ай ҳамаи чӣ метавона боша? Ай ҳамин хотирай бародаро ки дар бисёри ҷоҳо мусулмонон қати отношенияи одамо негативнияй. Ман намегум ира, и фактай. Шумо худтонам медонед. Ай чӣ хотир ай ҳисоби нем хеле коро. Бо як савол дига ба миён меояд ки хай маркази савдои ҷаҳонира, яъне ки башни близнециро кафонданда барои ягон сабаби дигашон боша байни халқ бадбинию байни дига кишварро мисол меган ку иҷа террористо кардан, террористора кира меган террористо медонед мисол ҷа бисёр коро ҳастай. А корпуси 7 боша чӣ ба кафондан? Ура ба чӣ хотир намешид ки ура накафонанд? Чӣ хеле ки бардори корпуси 7 торговый центр ба ҳисоб мерава, не ки иҷа торговый центр набуд. И здани офиси буд. Дар иҷа қарор дошт офиси оборонаи США, комиссия ба коғазҳои қимат, налоговӣ, ай ҳама дар офиси калони ЦРУ, яъне ки ҳуҷҷатҳои муҳими тамоми кишвар дар ҳамин здани қарор доштанд. Ҳамин хотир ошёнаҳои и здани пулия непробиваемӣ буд, взрывоустойчивый буд, пожароустойчивый буд. Яъне медонед чӣ гуна здане буди ки дар ҳолати таркиш, сӯхтор, парондан ҳеҷ намешид. А дар иҷа як пораи башняи близнецӣ ки аловқати буд метеорит дури меояд мезана ва здани дар 7 секунд ба хок яксон мешавад. боварид меояд? Нет. ва здани бародаро ба як расчёти сохтагӣ буд ки ҳама чизои худша дошт, яъне ки свет ай худаш, ҳама чизош ай худаш буд. Яъне ки агар ки ягон офатҳои табиӣ мешид, дар ин здани мешид ки одаморо ҷо кунӣ ним сол дар онҷа зиндагӣ кунанд, то хӯрока пурокаи нимсола дар онҷа захира кардагӣ буд. ҳамин хеле здани бақувват дар 7 секунд айдонаи гугурчу чапа мешавад. Ва як чизи дигаш интересно бародаро ки ҳамин пажар дар ду ошёна пажар мешавад, дар ҳамин здани ҳам бақувват пажара мекушанд пажарнико, баъдан здани чапа мешавад. Ага. Сам охуел. ва як ҳолати хеле аҷоиби дигарро бародаро тамошо мекунем. ҳамин вақт президенти амрико ба як мактаб меравад. вақте ки ӯро хабар метаҳанд ки якум здани да самолёт задай ки пешаям бо дар здани соли 1993 теракт буд, ҳамаи хабарро шунавида, пас президент спокойно давом мета пеши камераҳо да пазируват карданшон. яъне ки бародаро ҳозир шумо нигоҳ дорен дар рӯи президент баъди оне ки ӯ да хабар доданд ки дар 110 ошёна здани ки даруни ӯ пури одамай самолёт задагия. А шумо рӯиро нигоҳ кунед. гӯё ки ира хабар додиянд ки занат уда кардай. Ва вақте ки ӯро меоянд хабар метан ай удари дуюм, бале бародаро анами қадар вақт ай байн мегзарад, чӣ хеле ки мо медонем 17 минут пас дуюм занида мезанад. ҳамин вақт спокойно мешинад, меояд хабараш метаҳанд ки нация зери хатарай. Чӣ фикр кардааст бародаро? ҳаму дар ҳамин ҷа ман наметавонам фаҳмида. шумо дар комментария бинависед ба фикри ма хе фикр дорад.
значит якымда 17 минут ждат кардем, хеч гап не. Значит 2 минут димш зад. Ага. Дим да узи хай 17 минут дика ждат кинем ку як китобчара бигирем бихонем. Ага, суратои фасон. Ага. Нация зери хатаре. Ага. Нация зери хатаре. خیالشون ناتشا زیری خرده داره و ما میدونم کوچیکا پیدا ایجا خیلی میشه دیگه باردار اگر که ریال в курсе намебуд ки чӣ воқеа меҳ рух метавозӣ ҳамаира агар в курсе намебуд натсия зери хатарай гуфтана шуда и уже сигнали ҷанга президент спокойно мешина дар мактаб не бародаро ва як теорияи дига астай бародаро ки баъди ки ҳафтум корпуса яъне ки кафи ҳафтум корпус 3000 делара маҳкам кардагиам яъне ки даужа хеле документҳои даркорӣ буд албатта ки чӣ коре ки буд банк буд даужа чизе ки буд ягон одам кредит гирифтагӣ буд чизе ки яъне ки буд ҳамаш даужа документҳову ҳама файлҳо будан ку ҳамаяму сухтано бучидан ба як гуфтае ки ба як теорияи дига ки ҳамаи таркондани ҳаму корпус ҳафтум корпус яъне ки давуз самолётам назад ку ба ҳамин хотир буд як ябора хай бестак иш кафи дестай беирам ябора нима мекунем дар ҳамин рӯз как раз ай документҳо озод мешем бори теракт мекунем тамом бародаро шумо фикр ақидаи худтона дар комментария бинависен ҳамада хайр то видеоҳои оянда бародаро мутаассифона дар видеои пешина ҳеҷ кас успед накард подсказкара биёвад хеле ки медонем правилаи бозӣ видеое ки нав баромад видео пешакӣ уже бекор карда мешавад барои ҳамин мози худам мегӯм подсказка дар куҷо буд ва у видеои гузашта уже баъди гуфтани ман дига кор намекунам видеои ҳозира дар буковем подсказкара видеои пешина дар подсказка қарор дошт дар 6 минуту 39 секунд инозиш ма видеоро шумо дар нишон метавонам оста карда бинед